ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барномаи мо дар бораи тиллоҳои давраи саюз барои шумо пешкаш мекунем. ин тиллое ки шумо дидестед самоварчик ном дошт, анаи диемгиша номша ман намедонам. шумо метавонед ки дар комментария бинависед. пеши ҳамин тамошо як лайки хонасухтара шумо меҷиқен, тамом дар шумо барномана сар мекунем. инаи ё ҳам тиллои давраи саюзанд. тиллое ҳастанд ки гарантишон 100%. ё и хели ягон подделкаву на хитоиян, на итальянскиян, на турецкиян. ҳамин чизора пеш ҳамаи бибиёмон дошт, модаромон дошт, ҳама одамое ки пеш доштанд. ҳамин чизора ёра беҳад чизои хушхарид буданд. баъд гарантии 100% доштанд. давраи саюз да знак качества буд. знак качествара мезаданд, мемонданд. ина 583 пробаш, ина 495 грамм будааст. мумкин российский тоза нархш иҷада наметава, нархш барое ки нағз наметава. ҳамаи ҳамин чизора бибиёмон дошт, модаромон дошт, ҳам одамои калонсол буданд. ҳамаи ҳамин чизора доштанд. фақат ва ё ин чизора мегирифтанд, насл ба насл пешкаш мекарданд. вақте ки мисол сини солшон мерафт, ва ёра мегирифтанд, медоданд духтарошонда, набиравошонда, падарка гуфта меистоданд. баъд барои ё очрат буд, мисол келанои ҳушор зайнид мекарданд, дили хиштоманшона меёфтанд. баъд хиштоманои ҳушорам ҳамун келинои тамбалшона ки ели кор мекарданд, як гӯшораки самоварчик ё ки як гӯшорашона ваъда мекарданд. баъд медид ки келин сахт кора сар кард, уже дудаста кор мекард. барои мотиватсия гирифтани келин ҳам як гӯшора ваъда мекарданд. келинои давраи пеш баъд 10 сол хизмат мекарданд ки оли мора хуштоманмон самоварчик мета гуфта. барои ҳамин чизое ки рӯзи шумо дидесен, ман номошона намедонам, ха як самоварчика мешиносам ки барои ҳам самоварчик медонам келиноира ки 10 сол 15 сол хушру хизмат кардагиам ба хуштоманошона, барое ки соҳиби самоварчик шаванд давраи саюзда. маҳрамат ҳамаи шумо ҳамин чизора тамошо кунен, бибинен, номошона дар комментария бинависен ки ҳамин ё чӣ ном доштанд. якташа мо медонем ки самоварчик ном дорад. ина марҳамат наёш. ай синтетический корунда будааст. нархи ё маълум нест. хай давраи саюз да касе нархоша медонист, бинависа комментарияда ки ҳамин ё чанд сумӣ буданд давраи саюзда. ҳозир хай ай ё нест, наё фақат меёвен дар гӯши кампиро ҳастанд. ҳозир кампирои ки ҳози зиндан давраи саюзанд ва ё миёношонда мебанданд. хеле барои бақват шиданшон аксариятшон миёношонда мебанданд. на келинои ҳушорак бифаҳмем ки наковен ки дар ҷояи тиллои хуштомантон миёношонда мебанданд. гаштан мегиранд, бақват мекардааст одама. ама секрети ҷои тиллои хуштомантона бо шумода гап задам. касе ки дар канал обуна нест, марамат обуна шава. касе ки обуна шидагиай як лайк мемона, дар комментария менависа ки ин тиллоҳо чӣ ном доранд. аксариятша ман нав мебинам. ин тиллоҳо ҳамон одамои да маълуманд ки ҳамин чизора доштанд. дар инҷа ҳозир фақат тиллои давраи саюза ягон тиллои ҳозира нест. ҳамин чизо дар давраи пеш буданд. фақат давраи саюз ягонташ ҳозир намеям самоварчик да монанда, ине ки фигураш камтарак дигар, намеро самоварчик мегуфтам, ине ки гилиш дигарай, гили садбарг дора. вале бо самоварчика мумкин бошанд. ине ки маълумае ки ай сурат маълумае ки уже качество фарқ мекунад. тиллои тоза качество уже маълумае ки ай ҳамин дидан баробар фарқ мекунад. уже тиллои туркиро мебинӣ
ким чӣ хел дига хела на марҳамат бинем неки илтимос хоҳиш дар комментария бинависен ки тилло чӣ ном доштанд ки дошта ами тиллоҳо куҷо шидан ҳозӣ кира доданшон аммо да интерес нафаҳмидан анаишам аҷоиб буд будай ами тилло на самом деле маълум буд акӣ дар бораи таърихи тилло гап мезанем ки тилло чӣ рола бозӣ мекард тилло металли қимат буд ҳамчун ҷавоҳирот дар давраи пеш буд и роли пула иҷро мекард ҳозирам қадрша гум накардай обмен тавар мешид тилло қатӣ аксарият ҳисоб мекарданд тангаи тилло қатӣ давраи пешда ана самоварчик бо як фигураи дигааш самоварчик мефта ана барои анами самоварчик келнора якташа ваъда мекарданд 10 сол хизмат мекард ҳозир 2 рӯз хизмат намекарданд келино барои як самоварчик як рӯз мега хизмат мекардам саъат як самоварчик анами самоварчикча беҳад номдор буд давраи пешда давраи союзда зур буд анами чиз давраи пешда ҳозирам тилло қадрша гум накай нақша гум карги нест касе ки мисол пасандоз мекард ба тилло мекард ки даврае ки пеш ки пул набуд ба ҳами тилло обмен тавар мекард инам самоварчикаи фигураи дигааш ҳамин модни ҳамиё буданд ба тилло ҳисоб мекарданд 10 тангаи тиллои бухороӣ мегуфтанд ку пешам буд сумам буд не ки бисёр ки одамо омӯхта шидаги буданд ба тангаи тилло чӣ мекарданд ҳисобшона баробар мекарданд ина самоварчик бои фигураи дигааш мумкин самоварчик боша ман хато кунам лекин монандая самоварчикда шумо фикротна дар комментария бинависен анаи точно самоварчикай барои дута кулончики поён дорад болоштам ҳамхел аст неки баргакшай ман и чира барои чӣ кардам ки аксарият тиллои давраи союз айгуҷо биёем ин авози ман гап мезанам ки айгуҷо меёвен ай миёни хуштоманотон ё ки бибиётон ё ки модаротон ай ҳамунҷа меёвен агар дар гӯшошон набоша ана иҷода бо сортҳои дигааш ҳастай сортҳои дигааш ҳамин монанда ҳам самоварчикда ира ки касе медона ишам бинависа бо хубтар мешавад анаи самоварчикша аксарият ҳам давраи союзда ҳамин будай ба фикрам ки ҳамин сурат мо бисёр ёфтем давраи союзда ҳамин чизо самоварчик бисёр популярни буд ями ҳар сурата гирифта задаги би даста на самоварчикда на двойняшкида не хел мегирем двойняшки дар анаи сорти самоварчикша бо аҷоиб буд будай нигина доранд болошонда нигина доранд ями самоварчик зур будааст ки популярни будааст ки одамо барои ҳамира касе ҳами хелӣ медошт хеле дағдаға мекард даврашда иша бо сорти маркаи дига хел намутараш ҳамиам самоварчика ба фикрам барои на ду кулончики болош маълумае ки ҳамун нусқаҳай хай камтарак дига кардагиай фигураш дига кардагиай айнаи чизора мо бисёр дидаги будем сударушки ном доштае сударушки ҳар касе ки дар канал обуна нест обуна шава касе ки мехоҳад ки ҳамин хел бо тиллоҳои давраи союза мо барои шумо нишон будем дар комментария бинависа ки мо мехоҳем ҳамхели тиллора бо тамошо кунем бо ма маркҳои нави дигаша шумода намоиш метавам ҳозир яками серги сударушки иҷада бо ма камтара оли бо ма дорам навораи ҳами суратҳои гӯшворои давраи союз ҷавоҳирот дастмона гарданбанд ва ёша агар ки шумо хоҳиш кунед ҳами лайки хонасӯхтара бимонен ман иншоалло ба амри худо бо барои шумо намоиш метавам ҳами сорти
тиллоҳои давраи саюза. Ина марамад инаш чалаҳай. Тилло худаш гап мезана ки тиллоям. На самом деле тиллои давраи саюз дигар будастанд. Ҳозирам қадршона гум кардаги нестанд. Бисёр суроғ мекунанд ёра, бисёр суроғ мекунанд. Талаботшон беҳад зиёдае барои ҳозирам. Кай ки ма ягон видео мепартум, мара гап мезанам ки ҳамин тиллои давраи саюз ай гиҷо биёвем, ай гиҷо биёвем, гиҷода ҳаст. Дасти одамода ҳозир дигар нестай ё. Фақат дасти одамода. Ине маркиза буда, чалаи маркиза. Мо шунавидагӣ будем, айдам рафта, хай мо майдатар будем. Баъд аҳамият намедодем чалаи маркиза. Анаиша точно даведум ҳаст. Ки ана маркиза модада буд. Ранги гушораки самоварчик ҳамиам популярни буд. Чалаи маркиза. Кадом мехарид, уже сразу овоза мешид ки ҳамхел чала дора. Знаки ҳамон пулдора ҳамиё буданд. Давраи пеш. Анамия маркиза. Хай касе ки дар канал обуна нест, боя бурдига мегум обуна шава. Касе ки обуна шидаги ай ҳамон лайкака як бурдига меҷиқа фуромӯш намекуна. Мо барномаамон бисёрай иншоалло шумо тамошо кардан бигиред. Бо ай бозори Корбон боз ма имрӯз мепартоем. Шумо тамошо мекунед. Инаи павук будааст. Иша ман надида будам. Ина павукои наврӯи давроист пеш. боқи сарбаланд обод бошен. Видеоҳои мо давом мекунад. бо дар комментария шумо ки фикротона навиштен, гап занем ки мо мехоҳем ки далши тамошо кунем дастмонҳоро, гарданбандои давраи саюза. Дар комментария албатта бинависед. боқи сарбаланд обод бошен, хонаобод бошен. Худо ҳофиз.